дар Озарбойҷон мақомот ба ҳабси хабарнигори фошгӯи радиои озодӣ Хадича Исмоилова амр карданд. Додгоҳе дар шаҳри Боку ахиран қарор кард, ки хабарнигори маъруф ба муҳлати 2 моҳ ба ҳабс гирифта шавад. дар қарори додгоҳ гуфта мешавад, ки гӯё ин хабарнигор мардеро фишор овардааст, ки дар фикри худкушӣ шавад. дар иттиҳоми дигар хонум Исмоилова дар хиёнат ва ҷосусӣ муттаҳам мешавад. гуноҳи ӯ ин будааст, ки дар як шабакаи иҷтимоӣ сабтҳои пинҳонии хадамоти кашфи Озарбойҷонро зидди як сиёсатмадори мухолифи давлат пахш кардааст, ки барои сиёҳ кардани вай ба таври ғайриқонунӣ равобити маҳрамонаи ӯро сабт карданд. раҳбарияти радиои озодӣ ва ҳамсозмони амнияту ҳамкории Аврупо қарори ҳабси хабарнигори озодиро маҳкум карда, озодшавии билофосилаи ӯро талаб карданд. ва ҳоло дар суҳбат бо мо шореҳи бахши озарии радиои озодӣ Айёз Аҳмадов аст. Айёз, шумо фикр мекунед, ки қарори додгоҳ дар мавриди Хадича Исмоилова як амали аз пеш тарҳрезӣ шудааст? раҳбарияти радиои Аврупои озод радиои озодӣ зимни як изҳорот гуфт, ки кори мақомоти Озарбойҷон дар нисбати Хадича Исмоилова аз пеш тарҳрезӣ шуда буд. мақсадашон аз таҳқиқоти журналистӣ боздоштани ӯ аст. мо мутмаин ҳастем, ки ин амали мақомот ба кори журналистии Хатича иртиботи мустақим дорад. мо аз ин пеш дар бораи гузоришҳои таҳқиқотӣ ва хеле ҷанҷолбарангези Хадича Исмоилова хабар дода будем. ӯ пайваста дар масоили дарднок барои ҳукумати Илҳом Алиев менависад, дар бораи фасоду хешу таборбозиҳои фаровон. чӣ тавр ба ин як зани хабарнигор даст медиҳад, ки дар шароити хеле сангин чунин корҳои сахтро анҷом диҳад? хадича муддати тӯлонӣ кор мекард. ӯ узви шабакаи байналмилалии журналистон аст, ки бо корҳои таҳқиқотӣ машғуланд. таҳқиқот ва ҷустуҷӯе, ки онҳо мекунанд, тиҷоратҳои пинҳониву пӯшидаи хонаводаи президент Илҳом Алиевро рӯи об мебарорад. манзур худи президент Илҳом Алиев, ҳамсар ва 2 духтари ӯ аст. президента Алиева. бо он шинохте ки шумо аз хонум Хадича доред, оё қарори ҳабси ӯ метавонад шахсан ӯ ва дигар хабарнигорони ҷасурро дар Озарбойҷон аз идомаи корашон боз дорад? Хадича Исмоилова аз соли 2009 дар радиои озодӣ махсус ба ин гуна гузоришҳои таҳқиқотӣ машғул аст ва соли 2010 ба шабакаи байналмилалии журналистон пайваст. баъди пайвастанаш ба ин шабака, вай аз методҳои муассиртари ошкоркунии тиҷоратҳои пинҳонии раҳбарияти Озарбойҷон истифода мекард. ба шарофати Хадича Исмоилова ҳар сол факту далелҳои нави фасод дар тиҷоратҳои бузург ошкор шудааст ва ҳоло маълум аст, ки тақрибан тамоми даромад аз бизнес дар кишвар дар дасти оилаи президент Илҳом Алиев тамаркуз кардааст. ташаккур. шореҳи бахши озарии радиои озодӣ Айёз Аҳмадов буд.